тоҷикистон ва қазоқистон созишномаеро имзо карданд ки ба шаҳрвандони ду кишвар ҳақ медиҳад дар қаламрави якдигар бидуни сабти ном 30 рӯз ва бо сабти ном 3 моҳ ҳузур дошта бошанд. Дар гузашта муҳоҷирони тоҷик ҳақ доштанд ки бо сабти номи худ дар ягон хона ё меҳмонхонаву идора як моҳ дар ҳудуди қазоқистон бимонанд. созиши нав рӯзи 14 март дар ҷараёни сафари раиси ҷумҳурии тоҷикистон ба Остона ҳосил шуд. Каримҷонёров ҳомии ҳуқуқи муҳоҷирон ки ҳоло дар қазоқистон зиндагӣ дорад гуфт созиши ахир мушкили онҳоро то ҳадди сабук хоҳад кард. ӯ рӯзи 14 март дар суҳбат бо радиозӯ гуфт дар гузашта муҳоҷирони тоҷик маҷбур буданд ҳар моҳ як бор марзи қазоқистонро гузашта барои идомаи кору зиндагӣ дубора ба он кишвар баргарданд. ин ҳомии ҳуқуқи муҳоҷирон мегӯяд қазоқистон баъди Русия дуввумин кишвари муҳоҷирати шаҳрвандони тоҷикистон аст ва ҳама гуна созиш дар ин маврид ба нафъи онҳост. мақомоти тоҷикистону қазоқистон рӯзи 14 март дар маҷмӯъ 11 санаду созишномаи ҳамкориро имзо гузоштанд. яки дигар аз созишномаҳои имзошуда дар ҷараёни сафари раиси ҷумҳурии тоҷикистон ба қазоқистон дар мавриди реадмиссия ё табодули зиндониён аст. Эмомалӣ Раҳмон субҳи чоршанбе як рӯзи пеш аз музокироти раҳбарони Осиёи марказӣ ба Остона рафт ва бо ҳамтои қазоқистониаш дар озодтарин раҳбари Осиёи марказӣ Нурсултон Назарбоев мулоқот кард. сафари расмии оқои Раҳмон бо гирифтани ордени давлатии Парасат шурӯъ шуд. хадамоти матбуоти президенти Тоҷикистон гуфт Эмомалӣ Раҳмон барои даъвати сафари расмӣ ва инчунин тақдими ордени давлатӣ ба раҳбарияти Қазоқистон изҳори сипос карда таъкид намудааст ки Остона дар сиёсати хориҷии Душанбе ҷойгоҳи намоён дорад. мо минбаъд низ барои рушди муносибатҳо манфиат дорем, афзудааст ӯ. ду тараф баъди ситоиши ҳамкориҳо масоили минтақавӣ ва байналмилалӣ бахусус ноамниҳо дар шимоли Афғонистонро баррасӣ карданд. Қазоқистон яке аз шарикони сунъатии иқтисодиву сиёсии Тоҷикистон дар минтақа ба ҳисоб меравад. дар солҳои ҷанги дохилии Тоҷикистон Қазоқистон ҳам яке аз кишварҳое буд ки ба даҳҳо ҳазор шаҳрвандони Тоҷикистон сарпаноҳ дод. ба иттилои пажӯҳишгоҳи таҳқиқоти стратегии Қазоқистон аксар муҳоҷирони тоҷик дар марказҳои тиҷоративу иқтисоди он кишвар Алмато, Остона ва минтақаи ҷанубӣ кор фаъолият мекунанд. 60% онҳо дар бахши тиҷорату бозор, 20% дар сохтмон ва 10% дар бахши истеҳсолоту машғулияти ихтисосҳои дигар кор мекунанд.